ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародари аҳли ислом. Аллоҳ хайр ва хубиро хеле насибтон гардона. Видеои имрӯзаи моро фаҳмидед дар бораи кие? Эссе Муҳаммад ва Билол ТВ меган. ин ҳароморо ба фикри шумо мешиносен ва медонен. Ина инаби як микрофонро бигирем суштак. Салом алейкум бачаҳо, созед. Аспа десе аспа. Я аспа дар катам чиқила дар музика чиста сюрприз. Сюрприз кунен чиқила братан аспа гузия. Аспа десе на братан. Так что шинохтеша? Эссе Муҳаммад меган. Да чего ҳами одам ку машиника ку? То озима оли бисёр саросима наша ва комментариям нака. Вақте ки ман факт далилоша мемонам, баъд гапои ман баъд мемонам, баъд тамошо ку бигӯш ку бо вайора мисол киҳо муроҷиат кардан, чӣ гуфтан, фаҳмид нисбати ҳароми бадбахт. И оқипадар наш нанг дора, не номус дора. Я вақт мега яке мега 80 пад чӣ монда вай монда билет монда, яке мега 10 билет монда, яке мега 100 билет монда. намедона чӣ фуреб кунад мардум пул бигира. Дар ҳам телеграм каналаш видео кадеса, дар инстаграмаш, дар ҳама ҷо хулоса ай мардуми ҳастан бигирим гуфта фуреб мекунад. Ягон бозиёша намета, ягон бозиш дар ягон чира намета. Агар битам ҳамаш пастановай бародари азиз. Ма огоҳ мекунам яке Билол ТВ немҷа сураташон мебуранд мисол инамиро бишносен иш Билол ТВ иш мисол Эссе Муҳаммад меган инами қанчиқай фаҳмиден. Барои ҳами эҳтиёт кунен аз инҳо эҳтиёт кунен. И ҳатто бики номи бисёр зебои паямбармона мисол падар ва модараш ҳамира дӯст дошта дар ҳами мондаиша бигем и мегира дар номрои мошинаш мегира мемона номи паямбара. баъзе одамҳо бигем баъзе гуфту гапо ана умматои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои ин ном ҷон метан, барои ин ном гуфту гапо ҷоншона фидо мекунанд. И пад бадбахт қадри ном ана медона яке иш яке Муҳаммад ТВш мегиранд дар мошинашон ном вай мекунанд мезананд. вале ма дар бораи Муҳаммад ТВш ҳам видео мекунам мефаҳмонам мисол чӣ хелай мисол фуребгаrai ваям урам бовар накунен. Эссе Муҳаммад иям Билол ТВ фаҳмиден. ҳоли бод интереснигиш дар чие ки дар бораи бугӯи ниё мешози видеои ҳамҷа нишон бутам натама мира субҳаналлоҳ ки ҷошид. биёд оли патон ба видеоро мебинен иншоаллоҳ. гӯш кунен далелоро ҳуҷҷатҳоро нигоҳ кунен бинен чӣ гуна мардак фуреб мекунад. аз шумо хоҳиш дорам ки бовараш накунед, нагирен дар ки ҷои диденша ростиш монен чиқтиш монен комментарияда тамошо кунен ака. падарсагам бигем меарза очаланатам бигем фаҳмидӣ. бугу барои чӣ бародари азиз нигоҳ када ака ном шаб ака нигоҳ ку Муҳаммад монди номи паямбар монд. беҳтарини ном ай дар дунёи одамо ҷон метан барои ном. и ҳаромзоди оқипадар нигоҳ када номоша бина бибин номрош нигоҳ ку номи паямбар мон гирифта дар номрои мошин задаи Муҳаммад дар номрои мошинаш задаги ай то шумо фаҳмидесен чӣ кор кардест аки бадбахта бида и як демаш и ҳароми ҳама шеникай чӣ гуна ира бовар вообще накунен. и Lexus Camry ва BMW ки дидесен Нью-Йорка як 100 бор шиди очаналат дар ҳами возиёш мемона. у кара дуно бачаҳо прямо эфириш дай мошинам буридан гирифтан бой падарсак бо BMW ра ки ҷо овар бо мондак мисол ана бойна бозӣ гузарондесай 29 сомон билет дар 29 сомон то нахо Camry бури BMW Нью-Йорка ки 17 миллион места амура бубури я бор ақлтона кор фармонен. и падарсак нигоҳ ка ки чӣ кор кардеса да ма гапое ки ман нисбати мегум и арзанда ми гапои ма ҳаста бигзор оилаи бигзор очаи бигзор акаи отаи и ҳамхе номусшон биё яки биган ки паданала дохи мотара барои чӣ масад зоидем ки то як гапи хуб бишнавем не ки ҳаром бихӯриву мисол фуреб бикунӣ мардума. далелҳо ҳуҷҷатҳои дорам дар телеграм каналам партидагим описание нигоҳ ки телеграм аз бидро бира агар та ҳуҷҷати далелет фора ҳамаш дар онҷа партидага нигоҳ ки биниш ки и одам чӣ машиники мекуна. ягон майда бовар накунен ира би дар телеграм каналаш партофтагия мисол фуреб мекуна мардума дурӯғ мегатона чӣ қас соддаен шумо бовар мекунен ҳамида ба номи худо ман намедонам да телефонтон метем иш метем уш метем рӯи очаш мета сари қаврш мета як ҳами мозиша бембеша дар 1000 ҷо мондеста мисол пул кор кардеса пулотона гирифтеса шумо чӣ хамира бовар мекунем шуморо намефаҳмам ва барои шумо ошкоро гуфтеса ира ҳоли бо дигариша мебурорум мисол накунене бовар накунен и ҳарома ку и баъд нимедина кашида шава дохта шава фучида шава барои кори кадагиш мисол гирифтагия мисол номи паямбара мисол қадар пас задита ҳаром баъд ам падару модаратара ёки бобод момад барои мисол паямбармона дӯст медошта мисол гирифта Муҳаммад ном тамондиан ата ҳаромзод гирифти баъд ин нома пас зади и бимбар беномусе ираби диявол шайтон ҳаром дурӯғ мега корш фақат дурӯғгӯяй дарош туф кунен ира диден дар 9 километр дар киҷои душанбеда зиндагӣ мекунам. Эссе Муҳаммад машиник ҳаром ту нахуб ҳату бас мекунам гуфти бас ам накади шохи инами фил дар ами кунут фаҳмиди бахшиш бародари азиз ирам хеле гуфтан дар курай инамира диди ира оп диди охя дар кунчад инами шох мардума фуреб наку 100 одам 200 одам ши ҷалб кардеса нисбати ту
بعد گفتی بس بکنم با خستی ویدیو کردی بس میکنم گفتی نویسم بو سر کردی آرام خرید بو همین مقصد کارو بمانگی سر کردی الله شر نمیکنی تو لفظ داری تو به ناموس باورش نکنی دروغ تون میکنه بی ام و میگه لکس میگه تلفن میگه اینم تلگرامش ده هایوی داره یوتیوبش ده روش سیو میکنه بدبختی حرام این میره دیدی احتیاط کی او حرام